دوستان عزیز، حالا ما قرار داریم در مغازه مالهای تکنیکی بهترین. اینجا بهترین تجهیزات‌های تکنیکی از قبیل ماشین‌های جامه‌شویی، یخدان‌ها، تلویزورها، تلفن‌های موبیلی، کاندیسیونرها، چنگ‌کشک‌ها و بسیار دیگر مالهای تکنیکی با نرخ‌های دسترس و صفتی بلند برای شما پیشنهاد می‌گردند. برای باز هم دسترسی به مشتریان خود، مغازه مالهای تکنیکی بهترین همه تجهیزات‌ها را به طور نقدی، غیر نقدی و نسیه پیشنهاد نموده، همزمان تخفیف‌ها و اقدام‌های گوناگون را در این دو ایام‌ها برگزار می‌نماید. مرحمت دوستان عزیز، شما می‌توانید به مغازه ما آمده خریداری نمایید. санаи 27 апрели соли равон дар деҳаи гулбута чори ҷамоати деҳоти чимтепаи ноҳияи рӯдакӣ ҷасади шаҳрванд Биглюнов Рамазон Ҷумаевич соли таваллудаш 1998 бо аломатҳои марги маҷбурӣ бо истифода аз олоти буранда аз манзили истиқоматиаш пайдо карда шуд. барои пайдо намудани содиркунандаи ҷинояти мазкур аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ як дар ноҳияи рӯдакӣ гурӯҳи оперативӣ созмон дода шуда ба ҷои ҳодиса сафарбар гардиданд. бо дуруст бароҳ мондани методҳои оперативӣ ва доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба кормандони милитсия муяссар шуд ки ҷинояти мазкур ошкор гардида содиркунандаи он дастгир карда шавад. ҳамчун гумонбар дар содир кардани ҷинояти мазкур шахси бегона не, балки аъзои оила бародари марҳум Биглюнов Маҳмадшоҳ Ҷумаевич соли таваллудаш 2000 боздошт гардид. тибқи нишондоди дастгиршуда ӯ бо мақсади аз ҳаёт маҳрум намудани бародараш нақшаи ҷиноятиро таҳризӣ намуда шаби 26 ба 27 апрели соли ҷорӣ бо истифода аз намудани дигар аъзоёни оила ба воситаи автомашинаи кироя намудааш ба манзили истиқоматиашон омада корд ва дастпӯшаки пешакӣ омода намудаашро аз таҳхона гирифта ба воситаи тиреза вориди ҳуҷраи хоби бародараш Биглюнов Рамазон гардида бо як бераҳмии махсус бо истифода аз корд 10 маротиба ба узвҳои ҳаётан муҳими бародари дар ҳолати хоб қарор доштааш зада ӯро ба ҳалокат расонидааст. Биглюнов Маҳмадшоҳ барои рӯйпӯш кардани ҷинояти содиркардааш ва нест кардани олоти ҷиноят корд ва дастпӯшакро ба дохили дарё партофта ҷои ҳодисаро тарк кардааст. ҳамзамон дар маросими дафни бародараш иштирок намуда дар баробари дигар аъзоёни оила худро андӯҳгӣ нишон додааст то кирдори содиркардааш ошкор нагардад, вале чунин нашуд. коркардҳои оперативии милитсия имкон дод ки парда аз рӯи ин ҷинояти махсусан вазнин бардошта шавад. вобаста ба ҳолати ҷойдошта нисбати ном бурда бо дастрасии моддаи 104 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон яъне одамкушӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. тафтишоти пешакии ҷинояти мазкур дар прокуратураи ноҳияи рӯдакӣ ба роҳ монда шудааст. шаби 25 апрели соли ҷорӣ ба кормандони милитсияи пойтахт як нафар ҷавони 31 солаи шаҳри Душанбе дар он хусус муроҷиат намуд ки автомашини шахсии номбурда тамғаи Hyundai Starex рақами қайди давлатиаш 3636 AR07 ки дар кӯчаи Неъмат Қарабоеви ноҳияи Фирдавсӣ гузошта буд аз ҷониби шахсони номаълум рабуда шудааст. дар доираи ахбороти ворид гардида кормандони милитсияи пойтахт як қатори чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯиро роҳандозӣ намуда нафари гумонбар дастгир ва силсила ҷиноятҳои дуздии автомашинаи шаҳрвандон ошкор гардид. ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти мазкур шаҳрванд Мирбобоев Некрӯз Нуриддинович соли таваллудаш 1994 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Чимтепаи ноҳияи рӯдакӣ дастгир карда шуд ки номбурда дар чандин маврид автомашинаҳои шаҳрвандонро рабуда бо тағйир додани ранг ва намуди зоҳирӣ насбу иваз намудани қисмҳои эҳтиётӣ шинохта нашавандагии автомашинаҳоро ба миён оварда бо ин роҳ автомашинаҳои шаҳрвандонро аз они худ мекардааст. чуноне дар рафти тафтишоти пешакӣ муайян гардид номбурда санаи 25 апрели соли ҷорӣ ҳамроҳи ҳаммаслакони худ шаҳрвандон Солеҳ ва Баҳриддин ки ин замон дар ҷустуҷӯ қарор доранд автомашинаи Hyundai Starex-ро дуру дароз дунболагирӣ намуда баҳри иҷрои ин амали номатлубу ҷиноятии худ пайти муносиб ҷустанд. баъд аз расидан дар кӯчаи Неъмат Қарабоев назди театри ҷавонон аз беназорат дар канори роҳ гузоштани автомашина истифода бурда моҳирона автомашинаро ба ҳаракат дароварда рабудаанд. каличаи кисаш гирифт рафт ҳуиш кард
дромад шиш завадӣ кард ҳай кард биромад мара гуфт каравана ҳай кай хафои ма биё каравана ҳай кардем хафуш рафтем шайнак дафтар омадем дидем ки хобон ҳамао саг мошина дро мардем гуфт ки шишаоша кандан дар кор ҳамин мошинамо шишаоша кандем барое ки краскаш кунем штоб соҳиби мошин нашиносам ин мошина ана баъд краскаш мекардему мефурӯхтемаш. ин чандум ҳолате ки шумо дар ин кирдор даст задаед? Сеюм ҳолатай дуташ яташ караванай ятай дигаш старекса ятай дигаш инамиш старекс. дастгиршуда Мирбобоев Некрӯз дар ду мавриди дигар ду автомашинаи шаҳрвандонро аз ҷумла яке Хундай Старекс ва дигари Opel Astra-ро бо ин роҳ тасарруф ва ба манфиати шахсии худ истифода кардааст. ин автомошина ки шумо дар навор мебинед аслан рангаш сиёҳ набуда дар асл ранги сабзро дорад. баъд аз тасарруф намудан аз ҷониби ин гурӯҳи ҷиноятпеша ба хотири пинҳон шудан ва нашинохтани соҳиби автомошина ранги онро сиёҳ намуда ба манфиати худ истифода мебурданд. бо дастгир гардидани Мирбобоев Некрӯз ва ошкорсозии силсила ҷиноятҳои пинҳонии ӯ кормандони милитсия нақшаҳои ҷиноятии ин гурӯҳи хафноки ҷиноятпешаро барҳам зад. вобаста ба ин нисбати дастгиршуда тибқи талаботи моддаи 244 яъне дуздӣ кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда баҳри дастгиру ошкорсозии дигар ҳаммаслакону амалҳои ҷиноятии номбурдагон коркардҳои оперативӣ тафтишотӣ ҷараён дорад. ҷинояти роҳзанӣ ҷинояти тасодуфӣ ва ё дорои ангезаю ҳиссиёт нест, балки он аз рӯи маслиҳати пешакӣ ва нақшаи муайян содир мегардад. ин шакли ҷиноят ба категорияи ҷиноятҳои махсусан вазнин дохил шуда ҳангоми содир шудани он объекти асосии ҷиноят шаҳрванд ва минбаъд молҳои арзишманди ӯ қарор мегирад. албатта ҷинояти роҳзаниро гумонбарон дар ҳолати мусаллаҳ бо олатҳои махсус кунд халандаи буранда ва зарбаовар бо ҳуҷум содир карда баъди заиф кардани шахси муқобили худ ҷабрдида маблағ ва дигар дороиҳои ӯро аз они худ мекунанд. чунин шакли ҷиноят роҳзанӣ ки охирҳои моҳи апрели соли 2021 шабона дар ноҳияи қубодиёни вилояти хатлон аз ҷониби гурӯҳи муташаккили ҷиноятпеша содир гардида буд, сари вақт аз тарафи кормандони раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ ошкор карда шуда 3 нафар гумонбарон дастгир карда шуданд. шаб соатҳои 12:20 шаб вақте ки мо хоб рафта будем овозҳои баландқатӣ гӯё ки занозан шуда инҷа мо чара аввал нафаҳмидем. баъд бурмадем фаҳмидем ки ҷа дузуд омадагӣ будааст хонаи мода мақсадаш пул гирифтан я чизи чора гирифтан будааст. баъд бурмадем фаҳмидем ки коргорои раёсати кофтукови ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон дузуро дастгир кардагӣ будааст. мо баъд фаҳмидем ки хонаи мода дузуд омадагӣ будааст. ман миннатдории худма ба кормандони раёсати кофтукови ҷинояти вазороти корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдории худма баён мекунам ки инҳо сари вақт ғоратгорора дастгир карданд. гумонбарон Умаров Фахриддин Эраҷович соли таваллудаш 1970 пеш бо моддаи 201 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон суд шудааст. Файзов Иброҳим Амирович соли таваллудаш 1966 сокини ноҳияи шаҳри Тус ва Имомназаров Муҳибулло Шарифович соли таваллудаш 1965 сокини ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон бо маслиҳати пешакӣ бо олатҳои махсуси буррандаю халанда, корт, чӯбдаст мусаллаҳ бо мақсади тасарруфи амвол ба манзили зисти шаҳрванд Мамараҷабов Шӯҳрат Маҳмадраҳимович соли таваллудаш 1965 сокини ноҳияи Қубодиён ҳуҷум намуданд. ҳангоми амалӣ намудани ин кирдори хатарноки ҷиноятӣ гумонбаронро кормандони раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дар макони ҷиноят дастгир намуданд. вобаста ба ҳолати мазкур дар раёсати тафтишотии вазорати корҳои дохилӣ бо моддаи 249 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне роҳзанӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд.
бар асари риоя накардани меъёру талаботи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор рӯзи 1 майи соли равон тахминан соатҳои 18:30 дар нуқтаи фурӯши сӯзишвории ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Эко Ойл воқеъ дар маҳаллаи Испечак 2 пойтахт сӯхтор ба амал омад. бо қабули хабар фавран аз тарафи нуқтаи маркази алоқаи сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ 14 адад нақлиётҳои сӯхторхомӯшкунӣ ва дигар қувва воситаҳои хадамот инчунин ниҳодҳои ҳамоҳангсозӣ низ сафарбар карда шуданд. дар вақти ба маҳалли ҳодиса расидани оташнишонон дар масоҳати 90 метри мураббаъ нуқтаи фурӯши сӯзишвориро забонаи оташ фаро гирифта буд. ҳамчунин аз таъсири гармии зиёди алангаи оташ зарфи нақлиёти сӯзишворикашон ва зарфҳои нигоҳдории захираи маводҳои сӯзишвории нуқтаи мазкур таркида 11 нафар ҷароҳати сӯзиши бадан гирифта хавфи бевоситаи паҳншавии оташ ба бинову хонаҳои истиқоматӣ дар шафати он ҷойгир бударо ба миён оварда буд. боиси тазаккур аст ки ҳангоми ҳодиса ҳеҷ кас ба ҳалокат нарасидааст. айни ҳол аз тарафи мутахассисони хадамоти давлатии оташнишонӣ ва дигар ниҳодҳои дахлдор таҳқиқи ҳодиса давом дорад. ба маълумоти шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар Федератсияи Россия бе қайди расмӣ иқомат ва фаъолият менамоянд расонида мешавад ки ҷониби Россия муҳлати қонунгардонии мақоми ҳуқуқи шаҳрвандони хориҷиро то санаи 15 июни соли 2021 муайян намудааст. аз ин лиҳоз аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки ба маълумоти наздикони худ ки дар ҳудуди Федератсияи Россия ғайриқонунӣ буду бош доранд расонанд ки ҳатман ба шуъбаҳои Вазорати кори дохилии Федератсияи Россия оид ба муҳоҷират муроҷиат намуда шиносномаи худро ба қайд гузоранд. зеро вобаста ба масъалаи мазкур сарёсати Вазорати кори дохилии Федератсияи Россия оид ба масъалаи муҳоҷират иттилоъ дод ки айни замон дар ҳудуди кишвараш шумораи зиёди шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ғайриқонунӣ қарор доранд. бинобар ин ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон расонида мешавад ки дар ҳолати то 15 июни соли 2021 ба расмиянат даровардани ҳуҷҷатҳои дахдор аз ҷониби Федератсияи Россия нисбати муҳоҷирон қарор дар бораи манъи вуруд ба муҳаллати гуногун қабул карда мешавад.